ороиши рӯи занона ба чорчӯбаи тасвир монанд аст ки он на танҳо тасвирро ором медиҳад, балки инчунин пурра мекунад. маҳз ҳамин чиз услубро ташаккул медиҳад ва дар бораи хислату тарзи зиндагии зан маълумот медиҳад. дар ҳақиқат намуди зоҳирӣ аз ҳолати мӯй то ороиши рӯй метавонад ба дигарон дар бораи рафтор ва одатҳои зан бисёр чизҳоро фаҳмонад. аз ин рӯ ҳангоми ороиши худ ин нуқтаи муҳимро ба назар гиред. барои он ки ороиши хуб мувофиқат кунад ва ба пӯсти шумо зарар нарасонад, маводҳои хушсифати косметикӣ лозим аст. дар баробари оне ки ороиши косметикӣ сифатан паст бо гузашти вақт дар пӯсти рӯй ожангро ба миён меорад, ҳамчунин чуткаҳои арзон низ метавонанд пӯсти рӯйро харошанд, зеро онҳо аз нахҳои синтетикӣ сохта мешаванд. аз ин румолҳои гаронтарро интихоб кунед. онҳо аз пашми гӯсфанд омода карда шудаанд. азбаски ҳоло навъҳои гуногуни косметика мавҷуданд, интихоб низ васеъ гаштааст ва вобаста ба пӯсти рӯй метавонед маводи косметикӣ интихоб намоед. тули 7 сол мешавад ки ман бо ҳунари пардозгарӣ машғул ҳастам. аз кӯдакӣ ба ин соҳа шавқияти зиёд доштам. инчунин ба омода кардани шогирдон машғул ҳастам. духтарон метавонанд касб омӯхта зиндагии худро пеш баранд. якчанд навъи ороиш мавҷуд аст, аз ҷумла ороиши ҳаррӯза ва ороише ки ба шабнишинӣ меравем. имрӯз мо ба шумо тарзи ороиши ҳамарӯзаро нишон медиҳем. он бояд оддӣ бошад ва ҳангоме ки шумо ба кор меравед, бояд зиёд ороиш накунед. ороиши рӯй нозикиҳои худро дорад. ин тариқи сомонаи интернетӣ баргузор гардид ва ман дар он ҷо сазовори ҷои намунавӣ гаштам. таваҷҷӯҳи мардум пас аз иштирок ба ман зиёд гардид. кӯшиш менамоям дар оянда шогирдони зиёдро тайёр намоям. қаҳрамони имрӯзаи мо дар озмуни байналмилалие ки тавассути сомонаи интернетӣ миёни пардозгарон баргузор гардида буд, сазовори ҷойи намунавӣ гардид. фаъолияти ин гуна афрод ва кӯшиши онҳо баҳри пешрафт шоистаи ибрат аст. ҳар нафарро зарур аст ки ба омӯзиши касбе машғул шаваду зиндагии худро рангу пурсамар сипарӣ созад.